Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Аллоҳ аз шумо ва аз дӯстони шумо розӣ бошад. Акаҷон, як муовинои ҳамин Мансур Умарова гуфтам, ҳаминҷа як огоҳишон мешавад. Чӣ огоҳишон бутӣ? Як Рустам Ибрагимов аст. Ӯ занпатила оид ба хирока пушока ҳатира чӣ бугӯ приказ додани зулмкунӣ чӣ охӣ. Ту рафта дар тирмаи ёвон наму Шамсиддина Нурдин Шамсиддин тирмаи начальники тирмаи ёвона ака. Амура рафта гуфта ки фалон одамҳо ба чилик шон дар фалон одамҳоро зулм мекунӣ. Ма ира як ҳафта срокшон метем ки ҳамин зулм ҳамин зулм бигиранд зулмшона бикашанд аз зулм. Агар накашанд ҳафтаи дигар маълумотҳои бисёр дорам ки дар бораи ҳамин муовинои ҳамин УИТи Тоҷикистон ма бисёр чизо дорам ки ҳамин ислоҳ шаванд. Агар ислоҳ нашаванд ма конечно мебурам. Ё ислоҳ намешаванд, ё ислоҳ намешаванд. Так што ту навиштаншон буги. Ё ислоҳ намешаванд. Ё меган чизе ки ба хун дромадагӣ ай ӯ тари оддӣ қатъи ислоҳ намешаванд. Масъала зиндонро ҳамин Мансур бачаш додарош ҳамаш дар дасти ман маълумотош расидастанд. То арӯсош то читари бисёр чизо ай Мансур Умаров омадест. Мансур Умаров ҳар чӣ қадар ки зулм мекуна наҳзатиёву анами зиндониёи сиёсиро бофам капат сухтагии хунастатра. Тира ман инсон воре хитобот карда будам, ту намефаҳмӣ инсон нести, бо зулма бештар кардестай. Бо гуфтестай ки телефон кунӣ 10 рӯз. Кам неста иншоллоҳ. Худо хоҳад ки зиндон шудӣ, тира як сол пас занг мезанӣ Нодирҷона қатъи дигар нахай нагум номизан та айба. Ака дига акаҷон. Ҳамин баъд Шамсиддинов мегӯяд, Шамсиддинов Нурдин Шамсиддинов ҳамун начальник тирмаи ёвон. Бо ба чилик шод агар ҳамун одамҳоро зулм кунен, ҳамун Фарҳод Занпалида оид ба таълиму тарбия муовини ҳамин начальник тирмаи ёвон аст. Ҳамун паданалар ту ман агар бишнави Фарҳод Саидов муовини начальник тирмаи ёвон, ту мара бишнави ту зулма бас карди бикаш зулма ай болои ӯ бачаҳои зиндонӣ. Ту барои як нигоҳ кӯдакҳоро бурда азоб додисти дар тирмаи ёвон. Паданалар ту хел фарзанд надорӣ, ту фарзанди падар надорӣ, ту мусулмон ҳастӣ нести ту паданалар. Ту аз Занпалиди ту ба таълиму тарбия ту нахоҳ бари кӯдака маиб кунӣ, одамҳоро бари зулм кунӣ, маҳкам кунӣ, бизанӣ, бишканӣ, маиб кунӣ. Бас ки акай Фарҳоди Корота. Баъд ҳамин ноҳия Ховалинг акай Муҳаммадинбол як мактаби панҷе ки дар Ови Рӯшан қишлоқ дай, ҳадонати маълумо кӯдакои синф як мебарад, чапалоқшаб мекунад, бовар мекунӣ ака. Кӯдакои синф як мебарад, ба чапалоқ мезанад. Маълимои панҷи ноҳияи Ховалинг, Ови Рӯшан мегӯяд қишлоқа ҷамоати. Номи ҳамон маълими шапалоқзадагиро бугӯ охӣ. Не ака ман як ҳафтаро вақт метавам. Як ҳафта оянда агар ки ислоҳ нашавад, ман ному фамилияшро худам лист мебурам, ҳамҷа мегуфтам. Ман шуморо роҳӣ намекунам. Ман мебурам худам мегӯям ҳафта оянда ки фалони маълим ай мактаби ягани имрӯз мо дар хабар омад ки кӯдакҳоро дар вақти дарсӣ субботнӣ пайдо карданд. Ҷумъа, душанбе, сешанбе субботнӣ. оғо пад рӯзи дарсӣ ба кай дарс мехонанд кӯдакҳо? Маълими мактаби як, маълимаҳо огоҳ бошед ки ҳафтаи дигар 7-8 маълима аз ин маълумотои шумо ҳаста, фақато шарминдатон мекунед, кӯдакҳоро дар рӯзи дарсӣ азоб натед, полшӯӣ фароғ накунед, субботнӣ фароғ накунед. Мактаби панҷи Ови Рӯшан. Кӯдакҳои синфҳо ягар чапалоқшаб накунед, гӯшошро накашед. Ин кӯдаки духтараки синф як аварад гӯшоша кашида чапалоқшаб кардеса паданати маълим, ма дар рӯи кардеса маълумотро ма ҳафта оянда агар ислоҳ нашавад, ман ному фамилияшро мегӯям паданатро. Иншаллоҳ. Баъд ҳамин УИТ и Мансур Умаров мегӯям ки Мансур Умаров ай муовинота нигоҳ ки муовинот приказҳои безеб додестанд дар начальникҳои тирмо маҳбусиёро зулм кардестанд. Мансур Умаров бо мегӯям ки зулм бисёр кардестанд, даст кашинаи зулм. Маҳбусиёро ғам додестанд муовинот. Мансур Умаров шикоятот зиёд шудааст сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ. Хуб диққат ки гапора. Хуб диққат ки. Бале. Ана муовини ҷазои ба ҷои приказ додад ки фалон одама бар зулм кун, бар маиб бишкун, бар бишканаш. Охи ту як занпатил ту оид ба хирока пушока ту бар хирока пушока та гарби ту чӣ бу ҳақ дорӣ ки приказ медиҳӣ ки ту фалони кӯдака бар маиб кун, фалониро бар бишнон, фалониша ҷавоб битӣ. Зампалид шо буге, зампалид.
او زنپاتیلا که این زنپاتیلا این همی کی رستم ابراهیموف زنپاتیلا اوی بخروکا پشوکه وای از زنپالید ناو فرهاد سعید فایی پالید من با توجیکی بسیسم پالید پالید بله بعد همین نوردین شمسدین اچانی که ترمای اونه اکای نوردین تو آدم خوبی ما قشتی 26 خیزدگیم تو گپی هر نگاده گوش نکرد تو ظلم بس که در طول تاریخ محبوسیو موین تا فراد اگو که فراد گفته که خطیب ما کریشای ما نوردین رحمانه من نچانی کم زدگیم لبوی کسی ما گوش نمیکنم اکای نوردین نامین نوردینی که نچانی ترمایی تو بگی او فرهاد سعید فقط گوشا بکش بگو ظلم نکنه که تو دفعه شما میشینه میخزم میگم از راگیم نچانی ترماره همین یه سوال نوردین رحمانی چورچلیکا در جای رئیس ترمای یوونه نه او رئیس ترمای یوون نوردین شمسدین اکا من نوردین رحمان میگم چورچلیکا را میگم در جای اوزی او در دامی زیندوی دوشنبه همی پیشی چی وظیفه داره اوزی اوزی که وظیفه‌ش همی فهم مکم میگم تو انشالله روز همی اکریشای همی ترما همی زنپالیده اوی با تعلیم تربیه یوونه کریشاش همون نوردین رحمان بوده به افته به قچور آور بشکن برای هم بگم که اکر فرهاد سعید زنپالیدی او را فرمان میداده است که بشکن اینمی آدمای سیاسی رمتری درست بله یه بچه اکر بخیدو قطعه که با میل جا نگوی بیده قدی بوده کده زده محیب کده محکم کده زده هنشا همون کورگاروی همجا برای همون بگم که شمسدین اکر شمسدین گپ تمام شد گپ ترسید انشالله که فهمیدن خونه سوخته الله حفظت کنم منتظر کیم